Бори дигар дуруд мегӯям ба ҳамаи онҳое, ки ин лаҳзаҳо дар пахши мустақим моро тамошо доред. Бинандагони азиз, як хушхабаре дорем, ки мехоҳем ҳамин лаҳзаҳо ба шумо бирасонем. Билохира президенти Русия Владимир Путин фармони деринтизорро имзо кард дар бораи қонунӣ кардани ҳузури муҳоҷироне, ки то ин лаҳзаҳо дар Русия қарор доранд, ва муҳлати ин қарор то 15 июн ба итмом мерасид, яъне то 30 сентябр. Акнун муҳоҷироне, ки ҳуҷҷатҳояшон дуруст нест, метавонанд ин ҳуҷҷатҳояшонро дуруст кунанд. Хуб, албатта, матни ин қарор аллакай ба нашр расидааст, вале бо забони камтар мушкилфаҳми ҳуқуқӣ таҳия шудааст. Ва акнун ман аз ҳамкори азизам Абдулло хоҳиш мекунам, ки барои шумо, бинандагони азиз, бо забони сода муҳтавои ин қарорро тавзеҳ бидиҳад. Абдулло. Салом, Шаҳло. Бале, ин тавре гуфтӣ, хеле як қароре аст, ки барои ҳуқуқшиносон бештар фаҳмо аст. Ман бо бархе аз ҳуқуқшиносон, албатта, суҳбат доштем. Қарори 364 аст, ки раисҷумҳурии Русия Владимир Путин имзо кард. Мувофиқи он, ҳамаи он имтиёзҳое, ки 15 июн, тавре Шаҳло гуфтанд, ба итмом расида буд, барои 90 рӯзи дигар тамдид карда шуд, яъне дароз карда шуд, ва яъне то 30 сентябр. Ҳамакнун мувофиқи ин қароре, ки Путин имзо кард, муҳоҷирони корӣ, ки дар Русия қарор доранд ва санадҳояшон ба итмом расида буд ва ғайриқонунӣ шояд дар он ҷо будубош доранд, ҳақ доранд ба идораҳои пулис муроҷиат кунанд бо ариза, ва дар он ҷо идораи пулис онҳоро, албатта, ҷарима мекунад, вале баъд аз он ҳуқуқ пайдо мекунанд, ки санадҳояшонро қонунӣ кунанд, яъне санади сабти иқомати худро бигиранд аз нав ва дар ин асос патент бигиранд ва қонунан дар Русия кор кунанд. Вале боз ҳам таъкид мекунам, ин муҳлат доимӣ нест ва то 30 сентябр аст, ва пас аз судури ин қарор муҳоҷирон аллакай метавонанд ба идораҳои пулис муроҷиат кунанд ва худро, вазъи ҳуқуқии худро дар Яъне аз фардо, бале, Абдулло, аллакай ин қарор аз фардо ба ҳукми иҷро медарад. Ва ногуфта намонад, ки ин қарор ба онҳое дахл дорад, ки агар дар давоми ин 3 моҳ ягон ҳуқуқвайронкунӣ накунанд, ва дар ин сурат ҳеҷ як мақомоти пулис ҳуқуқ нахоҳад дошт, ки шуморо аз қаламрави Русия ихроҷ намояд. Зимнан, Абдулло, як суоли дигар ин аст, ки соли 2020 қарори Путин ба ҳамин монанд имзо шуда буд, ки имтиёз медод ба муҳоҷирон, ва фармони навбатӣ бо чӣ фарқ мекунад? Бале, Шаҳло, фармони навбатӣ андаке фарқ дорад. Бо он фарқ мекунад, ки дар ин фармони нави Путин мушаххасан гуфта шудааст, ки дар муҳлати, яъне амал кардани ин қонун 90 рӯз, пулис, кормандони пулис, дигар кормандони интизомии Русия ҳақ надоранд муҳоҷиронро аз қаламрави Русия ихроҷ кунанд. Яъне боздошт ва ҷарима кардан мумкин аст, аммо ихроҷ кардан ҳақ надоранд, мувофиқи ин қарори нави Путин. Ва фарқияти дигари ин қонун дар он аст, ки онҳое, ки дар Русия, масалан, ҳоло чанд сол шояд ғайриқонунӣ зиндагӣ доштанд ва ё ягон санадҳояшон нуқс дорад, онҳо ҳақ доранд, яъне авф эълон шудааст дар ин 90 рӯз, ва онҳо ҳақ доранд ба идораи пулис биёянд, бо ариза муроҷиат кунанд. Албатта, агар ягон ҳуқуқвайронкунӣ онҳо дошта бошанд, ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ, онҳоро ҷарима мекунанд, вале пас аз он онҳо санадҳои навро метавонанд бигиранд. Бидуни рафтани марз, бидуни убури марз онҳо метавонанд ҳуҷҷатҳои худашонро, аз ҷумла санади сабти иқомат ва дар ин асос патенти нав бигиранд ва қонунан фаъолияти худро идома бидиҳанд. Хуб, тавре фаҳмидед, ташаккур, Абдулло. Бинандагони азиз, муҳима ин аст, ки шумо то 3 моҳи дигар муҳлат хоҳед дошт, ки ҳуҷҷатҳои худро дар ҳудуди Русия ба тартиб дароред. Албатта, қарор нав содир шуд ва боз дар рӯзҳои баъдӣ тафсилоти онро барои шумо мо хоҳем гуфт. Тафсилоти аз ин бештар бозам дар вебсайти Радиои Озодӣ зери нишони cw.ozodi.org дастрас хоҳад буд.